бо ташаббуси мактаби варзишии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ва дӯстдорони тенниси вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис байни дӯстдорони ин намуди варзиш ҷоми Суғд барои дарёфти ҷоизаи Мирзо Азиз Усмонов баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ 40 нафар варзишгар аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қазоқистон иштироку маҳоратсанҷӣ карданд. 3 дня уже мы здесь играем турнир по теннису. Очень хороший, очень дружелюбный народ. Пришли из Узбекистана, играем теннис. Атмосфера очень хорошая организация турнира. Очень нам нравится. Это дает дружескую атмосферу. Дар намуди ҷуфти мардона мақоми аввалро Сироҷиддин Қурбонов ва Абдураҳмон Атохонов соҳибӣ карданд. мақоми дуюм насиби Наимҷон Тураев ва Тошпулот Саидмуродов гардид. медалҳои нуқраро Фирӯз Никпаев ва Умед Азизов ба гардан овехтанд. мақсади мароми гузарондани ҳамин тенниси калон, ин намуди варзиш барои рушд ёфтани ҳамин намуди варзиш дар Тоҷикистон ва дарёфт кардани ҷавонон лаёқатманд оиди ҳамин варзиш ба мақсади мо ҳамин буд. барои ҳамон мо бисёр миннатдор ҳастем ки ба ҳукумати шаҳр, ба ҳукумати вилоят ки бисёр шароити фароҳам оварда ва мо ҳамин хел майдонҷаҳоро ташкил кардам. аз ҷиҳати варзиш ки мо ҳозир ман гуфтам ва аз ҷиҳати саломатӣ ин бисёр барои саломатии ҳар як шахс фоидаи калон мерасад. дар намуди инфиродии Фьючерс Раҳимҷон Раҳматзода соҳиби мақоми аввал, Шероз Хоҷаев соҳиби ҷои дуюм ва Абдумавлон Манонов соҳиби ҷои сеюм гардиданд. дар намуди инфиродии Мастер Ҳаёт Ваҳобҷонов, Баҳодур Бузруков ва Абдурахмон Атахонов се мақоми фахриро соҳибӣ карданд. ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо медалу ифтихорнома ва ҷому ҷоизаҳо дар фазои тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд.